Ва бубинед ки ака Исомиддин меҳмон ҳастанд аз Ӯзбекистон, ҳам паҳлавон, ҳам човандоз. Шумо аз хона омадед, умед доштед ки вақте омадан ғолиб мешавед? Акаҷон, ҳисоб надора. Съёмка куту, съёмка ки наша, съёмка ки. На на. Оҳо. Оҳо. Нағз набор ку. Ана бубинед дӯстони азиз. Гардон гардон. Байрақ қоя дай бугу. Ҳар нафаре ки ғолиб меояд, оҳ. Ва ҳозир нафари ғолиб муайян мегардад. Лаҳзаҳои ҳассоси бозӣ буд ба фикрам. Хуб, ҳозир нафари ғолиб муайян мегардад, довар муаррифӣ мекунад он нафареро ки дар ин бозӣ ғолиб гаштааст. Ва бубинед ки муҳориба идома дорад. Ҳар нафаре ки тамошогар аст, ҳозир худашро дар болои асп эҳсос мекунад. Баробари анамун човандоз гӯем як эҳсосоти ҷолибро фаро гирифтааст. Ҳарчанд ки ӯ тамошобин аст, валекин эҳсосоти ҳаму вай бозингар дар ҳамо ҳам ҳаст. Баробари ҳавай медавад, баробари ҳавай Ҷамшед ака! Ака Ҷамшед! Ака Ҷамшед! Бехатариро аз даст надиҳед ва ҷони худро эҳтиёт кунед. Ба кадом тараф мераванд? Хуб, дӯстони азиз, лаҳзаи ҳассостарини бозӣ аст. Хуб, довар шахси ғолибро. Хуб, дӯстони азиз, инҷо мо на танҳо бо човандозон ва балки бо мухлисон ҳам низ ҳамсӯҳбат мешавем. Салом алайкум, ака. Номи шумо чи аст? Хуб, акай Абдуллои Маъруф аз ноҳияи Хуросон. Саломат бошанд. Шумо ба ин бозӣ бори аввал омадед? Бори аввал омадем. Бисёр бозии хуш аст, бозии шахов аст. Бисёр ҳама мухлисот ризо ҳастанд, розӣ ҳастанд. Хуб, акаҷон, шумо вақте ки ҳамин бозида омадед, ҳозир шумо чӣ ҳиссиёт доред? Ҳамин дар давидани аспо, мақсад гӯем, дар вақти ҳамин гирифтани буз шумо худтона чӣ хеле эҳсос мекунед? Шахсан ман вақте ки як нафар муҳориба дорад, ман худам фикр мекунам ки дар болои ҳамон асп ман рафта истодам. А шумо чӣ эҳсосот доред дар ин бозӣ? Чӣ хеле хурсанд шудем, бузи зебо, чӣ хеле ҳама розӣ аст. Бале. Хуб, шумо гуфтед ки ин аввалин бозӣ аст ва шумо орзу доред ки бар дигар бозиҳои ҳамин шавқовар мисоли аспкашӣ иштирок кунед. Хуб, ба нафароне ки иштирок карда истоданд чӣ гуфтани ҳастед? Ба он нафарое ки нестанд, иштирок надоранд, биёянд, наёянд? Биёянд, бисёр бузи сол маъқул шуд. Инҷа рафтам, ҳама ёр рафиқҳоро гап мезанам ки бисёр бузи. Хуб, ин як расму оини аҷдодии мо аст, мо бояд идома диҳем ва ба наслҳои оянда низ расонем. И аз бобигии мо мондагӣ, аз қадим мондагӣ. Хуб, умуман шумо дар бораи анамин асптозӣ, човандозӣ чӣ маълумот доред, чӣ гуфтанӣ ҳастед? Ягон сухане доред ки мо савол надодем ба шумо? Сухан бисёр аст, бисёр сухан бисёр аст. Иёро бобиби гузаштагиҳо медонанд. Мада бисёр маъқул шуд, бисёр бад маъқул шуд. Бозӣ чӣ қадар зебо, ячи варзиш аст. Бале, ҳам дигар нафаронро метавонад ки ба варзиш даъват кунад. Хуб, саломат бошед, ба шумо рӯзи хуш ва истироҳати хубро таманно дорам. Хуб, дӯстони азиз, рақобат идома дорад ва ғолиб ҳозир муайян мегардад дар ин бозӣ. Ва дӯстони азиз, ҳозир ғолиб муайян мешавад. Хуб, ин писарбача савори аспи сафед орзу дорад, ки човандоз шавад ва мисоли човандозони номдор ном барорад. Хуб, гуфтем, боз мегӯем, ки шарт солим нест, шарт тӯҳфа нест, шарт ном баровардани асп. Хуб, баъзе аз аспҳо ба дамгирӣ мебароянд, баъзе дигар давтоз доранд. Хуб, мухлисонро бинед, аз болои кӯҳ ба поён назар мекунанд, ки дар поён чӣ гап аст, кӣ ғолиб мебарояд. Тамоми инсонҳо имрӯз барои бозӣ омаданд, имрӯз барои тамошо омаданд, имрӯз барои ҳаловат гирифтан ва як рӯҳияи баланд гирифтан омаданд. Хуб, ин аспи сафед, чӣ гунае ки мебинед, бениҳоят аспи шух ва хуб, дӯстони азиз, мо бо ин нафарон як ҳамсӯҳбат мешавем. Ака, номи шумо чи аст? Акаи Садриддин, хуб, шумо аз кадом минтақа, аз кадом манотиқ барои бозӣ омадед? Шумо аз ноҳияи Хуросон. Асп чӣ ном дорад? Ҳамин аспе ки савор ҳастед. Аспи қирқ. Ягон бор ғолиб шудааст, ака? Ин бори аввал аст, ба фикрам, ба муҳориба мебарояд. Хуб, акаҷон, гуфтанӣ ҳастам, ки ҳамин барои човандоз, барои шахсе ки ба бозӣ меояд, дар мадди аввал, мисол гӯем, муҳим ҳамун солима гирифтан аст ё ки ном баровардани асп, ё ки ном баровардани ҳамун човандоз? Кадомаш дар ҷои аввал меистад барои шахси бозингар? Ба фикр ман, ки бештари човандозҳо барои ном баро. Бале, бале, воқеан ҳам дуруст қайд кардед. Хуб, ба нафароне ки имрӯз ба бозӣ омаданд, чӣ гуфтанӣ ҳастед, чӣ орзу доред, чӣ таманниё доред? Ва дӯстони азиз, мо дар плани умумӣ тамоми майдон, мухлисон ва бинандагону иштирокчиёнро наворгирӣ мекунем. Баъдан дар бораи шахсони ғолиб омада аз наздик суҳбат хоҳем кард ва ба шумо маълумотҳои ҷолиб пешкаш хоҳем кард. Ва бозӣ хуб идома дошт. Ҳассос мебинем, ки ҳозир ғолиб муайян мешавад ва инҷо ҳар як нафар кӯшиш дорад, ки аспаш ном барорад, ғолиб шавад. Ва бубинед, ки муҳориба идома дорад ва барои як ғолиб, бубинед, чандин нафар инҷо талош варзида истодааст. Хуб, дӯстони азиз, бо диққат нигоҳ мекунем, кӣ ғолиб мебарояд. Эҳтиёт. Беҳурматӣ накун, мардум. Ҳар кас ки ғолиб баромад, соҳиби тӯҳфа мегардад. Тӯҳфа муҳим нест. Музаффар! Лаҳзаҳои ҳассоси бозӣ аст. Ҳар нафар мехоҳад, ки худаш ғолиб шавад, валекин нафари дигар аз нафари дигар кӯшиш мекунад, ки бартариро ба даст оварда соҳиби ғолибият гардад. Ва бубинад, ки ҳозир ғолиб муайян мешавад. Хуб, бозӣ навъи дигар мегирад, ранги дигар мегирад. Аспо давида рафтанд. Хуб, ба фикрам, нафари ғолиб бози муайян мешавад. Ба гуфти мухлисон, Файзалӣ аз Ойкамар ғолиб баромад. Ва боз сухани доварро гӯш медиҳем. Бубинед, як асп ба ду кас гардан намедиҳад. Ва дар охир савор шуданд. Хуб, аспҳо бозиро оғоз карданд. Ин як лаҳзаҳои ҳассос аст, ки мо меоем ба сӯи аспҳо, аспҳо яку як бора ба сӯи мо медаванд ва мо дар мадди аввал бехатариро риоя мекунем ва мо ҳам низ мегурезем, монанди аспҳо медавем. Салом алайкум, ака. Номи шумо чӣ? Акай Сафар, аз куҷо омадед ба бозӣ? Хуб, истиқоматкунандаи ноҳияи Хуросон, кадом деҳа, кадом ҷамоат? Э, саломат бошанд. Хуб, бори аввал аст, ки ба бозӣ омадаед ё шумо човандоз ҳастед? Мешавад. Хуб, бале. Хуб, як суол дорам. Ҳамин барои шахси човандоз, барои шахси бозингар муҳим ана ҳамун тӯҳфа солим аст ё ки ном баровардани асп, ё ки ном баровардани худи човандоз? Бале, ин ҳам як намуди варзиш аст, барои саломатии инсонҳо фоида дорад. Хуб, ба нафароне, ки ҳозир дар ҳамин ҷа нестанд, тамошо намекунанд, намеоянд, шумо чӣ гуфтани ҳастед? Биёянд, наёянд, фоида дорад, надорад? Хуб, барои он нафарое, ки дар бозӣ ҳастанд, чӣ гуфтани ҳастед? Ба рақибони худ, ба он нафароне, ки имрӯз барои муҳориба омаданд. Хуб, чандумин маротиба аст, ки шумо дар ҳамин гуна бозиҳои човандозӣ, бузкашӣ иштирок доред? Хуб, ягон ҳолатҳое шудааст, ки мақсад худи шумо наву дигар кас ба садама дучор шуда бошад? Мақсад мешавад, ки асп болои инсон ҳуҷум кунад. Хуб, ба фикри ман, ози анамин ҷое, ки бозӣ ташкил шудааст, ҷои мувофиқ аст. Инсонҳо, одамо, тамошобино аз боло ва бозингарро дар майдони васеъ. Яъне бехатарӣ дар мадди аввал аст. Ҳар нафаре, ки ташкилкунандаи ҳамин бозӣ аст, бояд аввал ҷои муайян, як ҷои бехатарро бояд таъмин намояд, ки ҳамун шахсҳои иштирокчиам, бинанда ҳам, бозингарам осеб набинад. Хуб, ташаккури зиёд барои маълумот. Хуб, дӯстони азиз, ин аст акай Ибод. Аз куҷо? Аз ноҳияи Хуросон. Шумо табрик мекунем, ки ғолиб баромадед дар бозӣ. Шумо аз хона омадед, умед доштед, ки вақте омадан, ки ғолиб мешавед? Яъне ба чӣ гуна боварӣ, ба чӣ гуна ҳиссиёт омада будед? Иншоллоҳ, аввал Худованд худаш, баромада канем ҳар дафъа. Худоро шукр. Хуб, ин чандумин маротиба аст, ки шумо ғолиб дастболо шудед? Хеле бисёр аст, намедонам. Ба фикрам, ҳисоб надорад. Хуб, агар шумо бигӯем, ҳамин касби авлодӣ аст ё ки шумо? Авлодӣ аст. Аз кӣ ба шумо мерос мондааст? Устоди шумо падари шумо мебошад. Хуб, вақте ки шумо човандоз набудед, меомадед ҳамин майдонҳо тамошо мекардед, чӣ хеле ҳиссиёт шуморо фаро мегирифт? Худтона чӣ хеле эҳсос мекардед? Хуб, мақсад, вақте ки ҳамун човандоз рафтеста, шумо тамошо бинед, шумо ҳам баробари ҳава ҳис мекунед, ки болоям асп доред, давидестед. Қатъи ҳамун зиндагӣ дорен, дар ҳолати ҳавай шумо ҳам медуроен. Хуб, ба дигар нафароне ки айни ҳол дар бозӣ иштирок доранд, чӣ гуфтанӣ ҳастен, чӣ таманниё дорен? Худованд ҳамада барор тия, иқбол тия, ҳамаам ранги мо баромад кунад. Хуб, мо ба якчанд нафар ҳамин суолҳоро додем, махсус ба шумо ҳам хостем ки савол кунем. Мақсади асосии шумо ҳамин гирифтани солим тӯҳфа аст ё ном баровардани худи шумо ё асп? Мо барои солим нест, барои ҳамин ном баровардан. Хуб, дар ин ҷо мо дар аввал ҳамсӯҳбат шудем, нафарона буданд ки аз Ӯзбекистон иштирок доранд. Шумо берун аз мамлакат, дар хориҷи кишвар ягон бор ҳунарнамоӣ кардаед? Иншолло ният ҳаст ки ба давлатҳои наздик, дӯсту ҳамсоя, ба он давлатҳое ки ҳамин расм оин ҳаст, шумо варча идома доданд. Ягон шогирд дорен дар ҳамин човандозӣ? Чанд шогирд дорен? Хуб, чӣ ном доранд? Аллакай ба майдон баромаданд ё ҳоле ки ҳоли дар майдон нестанд? Аспатон кадом аст? Хуб, ҳамин буроқ аспи шумо аст. Чанд сола аст буроқ? 8 сола ин аспи Сунатулло раис Абдурахмон Ҷомӣ. Э, саломат бошанд. Хуб, суоли охиронам ҳамин аст ки барои човандозӣ аспҳо ҳамааш муносиб аст ё ин ки аспҳои махсус барои човандозӣ аст? Як аспи хуб бошад, хуб. Аспи хуб, а? Ҳамаи асп мешаваду фақат уна бояд тарбия карда, дар ҳамун рӯҳия бояд аз кӯдакиаш. Хуб, мо ба шумо бурдбориро таманно дорем. Ин буд нафаре ки ғолиб баромаданд ва ин аввалин ғолибияти он кас нест ва шогирд ҳам дорад. Хуб, дӯстони азиз, мо чӣ гуна ки ваъда кардем бо нафарони ғолиб суҳбат бикунем, ана ин аввалин нафар аст, мо суҳбат кардем. Хуб, чӣ гуна ки мебинед, дӯстони азиз, савори аспи сиёҳ. Ака, ному насабатон? Меҳмон Ӯзбекистондан. Ӯзбекистон асма. Ӯзбекистонда ки ҳастми? Ному насабиз нима, акаҷон? Номиз нима? Хуб, ака Исомиддин меҳмон ҳастанд аз Ӯзбекистон, ҳам паҳлавон, ҳам човандоз. Бу отти исми нима? Генерал. Хуб, дӯстони азиз, ин аспи сиёҳ ном дорад Генерал, аз Ӯзбекистон омадааст. Нечта nimasi bor, победаси bor? Yoki birinchi marta chiqishimi? Победа генерал bo'lgan, победasi ko'p. Хуб, дӯстони азиз, соҳиби асп мегӯяд ки рақобати бисёр кардааст ва бисёр муваффақ ҳам шудааст. Генерал аз Ӯзбекистон. Ташаккури зиёд, бародар, ба шумо муваффақият ва бурдбориҳоро орзумандем. Эҳтиёт мешавем ва бозӣ оғоз шуд, дӯстони азиз. Хуб, барои ҳама муваффақият. Оҳо! Ва дӯстони азиз, бубинед ки мардуми пеш Хуб, салом алайкум, ака, номи шумо чи аст? Хуб, бародар, марҳамат, номи шумо? Ака Душан, савори асп. Ин асп чӣ ном дорад, ака? Аспи Дулдул. Бародарони азиз, ин асп ном дорад Дулдул. Чанд муҳориба кардааст ва чанд бор ғолиб омадааст? Мешавад. Хуб, гӯем, барои ҳамин бозӣ, барои човандозӣ ҳамаи асп мешаванд ё ки аспҳои махсус ҳастанд? Бале. Бале. Шумо ба нафароне ки имрӯз ба бозӣ омаданд чӣ гуфтанӣ ҳастед, чӣ таманно доред? Хуб, ба назар мерасад.